Яке мефурӯя, та нигоҳ мекунад, ки ягон духтарак нестай. Тари тай чишмаш қати хунастон нигаҳ ки, мош ҳамҷо нигаҳ ки, каладав намехӯра хунастон, нигаҳ чишмош нигаҳ ки хунастон. Шикам дам хунастон фуромадистай. Ҳафт духтару чанд ҳазор домод, қуддаҳои бешумор ба Фаронса омад. Раиси ҳотели Париж ӯро истиқболи гарму ҷӯшон гирифт. Пешвои миллат, асосгузори хонаводаи лаънат карда ва шаҷараи хабисаро дар Фаронса пешвоз гирифтанд ва ӯро дар болои қолин, қолини сурх, дар пеши аскаро омада. Аки як акси дига шамондагиай озодӣ хитон будро тамошо кунед. Дар пешиш якиай вазири хориҷаай, баъде вазири хориҷа як каси дигаи нафаҳмидем, баъде вазири хориҷа сафири Тоҷикистон дар чиай, сафири Тоҷикистон дар Фаронса, бачаи Убайдуллоев. Баъд аю баъд се каси дигай ҳайатошон та мондагиян, кадомеро фаҳмондеста, ки шиносшон кардеста, ки наи, короче, алулак, наи булулак, наи хиштаки сари танурак, наи михчапарак, наи тохчапарак, ҳамтари гуфта, яъне шарҳшон кардеста. Хайнака аэропорт чиш кардан, гирифтан, дар мошин сувор, дар онҷо оли нишонш метия, дар пеши мошин мардак раиси ҳаму чи, раиси ҳаму фундуқа гостиница мега, ки хай, ҳаму мошин бишин, бира дар гостиница бес, ман хай меомам қафо ба як мошин дига. Ина, короче, ҳамтари. Шумо бибинед, ки дар Фаронса ҳам чоплус буда ё ки қатъӣ шоварда ҳам самолёт дар мақсад, баъд ю фуромадан, баъд шеъргӯӣ кардан. Дар Фаронса неста чоплус. Ёра ҳамин сафири Тоҷикистон дар ҳамиҷа, бачаи Убайдуллоев, бачаи акай бинӣ, ҳамиҷа гирифтагӣ, овардагӣ, ҷамъшон кардагӣ. Итари шеърхунии Убайдуллоев ира намефора. Раҳмонфа ира аниқ ай вазифа мегирад, мега, ки чӣ хондестаи иҷа, бояд имоно нигашт. فخرم از نام نیاکان قدیم، سرخط دنیا و نقشی نسل انسانم تویی. Раҳмон закар намефора. تاجیکستان در دلم پرورده مهری دوستی، خانه دل بهر مهمان لطف و احسانم تویی. تاجیکستان قبله من، سویت آرم سجده. Ҳамин фикр мекунӣ, Раҳмон фаҳмтари мефурад, тамом. И гуфти гапои одам бояд бига: пешвои ман, ситора оварандаи ман аз осмон, дорандаи ҳафт духтару чанд ҳазор домод, бояд антари ягон шеър бихона, тавсифш куна: моҳи ман, намедонам, сари қаври ман, бояд ягон гапаш бига. И фақат Тоҷикистон гуфтааст, и рамардак задагие Тоҷикистона, ина пеши Тоҷикистон хондесад ё ҳамин бача. Яки пери. Баъд мебина, ба фикр мамтари барқас ҷуртам тариш кардестай, ки ягон корш бикунем. Духтарако студентоанд, ҳазор студентам қапа мегирам, я духтарои худшон аму мегиран, овардаги, ҳамҷо овардаги, ҳамҷа пеш, ина пешвои ман аки гап зесад. Овоз дора и чоплусиш, овоз дора ку, анам чоплусиш шамонда бишнавем. Баъд ине. مبارک پیشوای ما سفر بر کشور فرهنگ والا، مبارک پیشوای ما، مبارک. Точно ки ба фикри ман духтаракои помбири дар ҳамҷа чанд кас мехонад, ҳамонро овардаги ҳам ба зӯре, ки дар ҳамин як пешво як хушомадгӯяш бикунам, тариш кардаги ада, ки бечорако ина чор панҷ кӯдак, ҳамон сафири ай духтараш, бачао, наздикош ҳаминҷо овардаги, кӯдакҳоро дар пешиш, дигар раҳ надора Раҳмонов. Хагапай дига, ина меяй Раҳмонов, ина меяй, ина бишносиш дига, ира ҳеҷ кас ғайри ҳам раис гостиница дига пешвозиш намегирад. Шумо бибинед, ки ака, мерава ягон президент, и президент давида карда, дига кӯлчаву и гулу гулзориро мебинӣ, и рақсу бозиро мебинӣ. Якум ряд бачаҳои раққосачои, бачаҳои итаи кунҷумонакоша мебурорад, дуюм рядш баъд духтаракову боз занакои мардума мебурораву исусу. Баъд мақсад чӣ мекунад? Иҷа на як кас пешвоз гирифт, баъд изо кашид, баъд на мардум якҷой овардан, гуфта худашон зани ягон ҳамуҷа кор мекардагия ё духтарошон овардан. Баъд ҳамо офиз мегуфт, ба ҷои чӣ мегуфт, ки миллатамро нест кардӣ ё мақсад ягон чизи чӣ мегуфт, зур мешида. Ай сафорат дига намебиромад, баъд ранги қошиқчиворӣ ба ара майдаш мекунанд. Саломат бошӣ, бародари гиромӣ, Аллоҳ ҳифзат кунад. Воқеан ҳамин хела, ин воқеан ҳам ҳайвона дига. Саги миллат аби, ба Худо қасам, чишмош наметава уже, ранги ранг қурбақаи чӣ шида, қурбақаи овӣ. Салому алейкум. Саломат бошӣ, бародар, гап нест.